мардуми тоҷик бо фарҳанги асил ва намунаҳои ҳунари халқии худ дар тӯли таърих ҳамчун миллати дорои фарҳанги бою ғанӣ ва касбу ҳунари воло шинохта шудааст. намунае аз касбҳои қадима ва хело инкишофёфтаи мардуми тоҷик ин ҳунари заргарӣ мебошад. ҳанӯз дар давраҳои қадимтарин мардуми мо бо ин ҳунар таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекарданд. ҳамин буд ки ин ҳунар аз насл ба насл гузашта дар тӯли асрҳо шӯҳрати худро гум накарда то рӯзгори мо боқӣ мондааст. аз қадима будани ҳунари заргарӣ дар сарзамини тоҷикон бозёфтаҳои гуногуни маснуоти ороишӣ аз қабили гарданбанду дастпона, гӯшвораю ҳалқаҳои гиребон, муҳраҳою сиккаҳои нақшбандишуда ки аз мавзеъҳои гуногуни таърихӣ ёфт шудаанд шаҳодат медиҳанд. имрӯз ин ҳунари воло дар минтақаҳои гуногуни кишвар дӯстдорони худро дорад ва устоҳои заргар баҳри дилбастагони маснуоти заргарӣ намунаҳои гуногуни маснуоти заргариро омода мекунанд. барои омода намудани маснуотҳои ороишӣ заргарон аз намунаҳои гуногуни металлҳои қиматбаҳо, ранга, сангҳои ороишӣ ва ғайра истифода мебаранд. дар бештари мавридҳо устоҳои заргар бо омезиши металлҳои гуногун маснуоти зебои ороиширо омода мекунанд. бояд гуфт ки рафти ҳунари заргарӣ хеле нозук буда аз ҳунарманд сабри зиёдро талаб мекунад то ашёи омодашуда сифатан хуб ва зебо омода гардад. дар таърихи заргарии мардум меъёрҳои зебоӣ бо ҳамоҳангии либос, муносибатҳои иҷтимоӣ, анъанаҳо ва таърих инъикоси худро меёбад. ороиши заргарӣ дар маҷмӯъ ин таҷассумгари олами таҳаввул, орзую ҳавас, хушбахтӣ ва нишони ҷойгоҳи иҷтимоии шахсро нишон медиҳад. рисолати барномаи соҳибҳунар низ ин муаррифии касбу ҳунарҳои қадимаи миллӣ ва пешбарандагони ин санъатҳои мӯъҷизаофар мебошад. ҳунар фазилати инсонист ки ҳамеша инсонро сарфарозу бахтиёр мегардонад. заргарӣ яке аз анъанаҳои қадимаи миллии тоҷикон ба шумор меравад. ин ҳунар дар қатори он ҳунарҳоест ки густариши васеъ дорад. хушбахтона дар ҷомеаи мо мардум ба ҳунару ҳунармандӣ аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. ба хусус падарону модарон талош меварзанд то аз хурдӣ ба фарзандон ин ё он ҳунарро омӯзанд. роҳи ояндаи давлати соҳибистиқлоли мо низ ба нерӯи ақлонӣ ва ҷисмонии ҷавонон мунаввар мегардад. қаҳрамони барномаи мо Муродалӣ Сафаров мебошад ки пешаи заргариро интихоб кардааст. тӯли як сол мебошад ки дар ин заргарӣ машғул ҳастам ва бо бародарон онҷа кор ба фаъолият карда истодем ва ман ҳамин чизои нозуки заргариро бо ҳамин бародарон омӯхта истодам. шахси ҳунарманд дар ҳама ҳолат ниёзи иҷтимоӣ, осудагии худро қонеъ мегардонад. вобаста ба ин ҳатто дар ҳикмати мардум низ ҳунар мавқеи хосаеро ишғол намудааст. ҳунармандро ҳама азизу гиромӣ медоранд. хушбахтиву комронӣ ва зебоию шодмонии ҳама аз маҳсули дастони ҳунармандон сарчашма мегирад. ҳар як ҳунарманд дар ҷодаи худ устод дорад ва ҳунаромӯз нозикиҳои ҳунарро аз устодони кордон метавонад аз худ кунад то дар оянда соҳибҳунари асил гардад. аввалин устоди ман
наҷмиддинов назароҳат мебошад ва ҳамон устод маро дастгирӣ карда бо ҳамин заргарӣ нозукии заргариро омӯхтам ва ман худам аз уҳдаи ин заргарӣ баромада истодам. Аввалин маснуоти заргарие ки ман сохтам ин ангуштарин буд. шуғли инсон ганҷи бепоён аст. ободӣ ва осудагии рӯзгори мардум аз касбу кори онҳо вобаста мебошад. шахсе ки соҳибҳунар асту касби пурифтихор дорад, дар ҳама давру замон навобаста аз оне ки ӯ дорои симу зар аст ва ё не соҳиб эҳтиром асту соҳиб эҳтиром хоҳад боқӣ монд. бинобар ин ҳар як фард бояд пешае дошта бошад то дар зиндагӣ хорузор нагардад. муродалӣ имрӯз аз пешаи интихоб кардааш меболад, зеро дастранҷи ҳунари ӯ имрӯз мафтунгари дилҳо гардидаанд. ҳунар зодаи дониш аст. аз шахси донишманд ҳунарманди хуб мебарояд. аз ин рӯ касбу ҳунар ҳамчун зодаи илму дониш нурест дар торикии зулмот, ситораест дар осмон ки ҳар кас ба сӯи худ талқин менамояд. даъват ба он мекунад ки шахс умри худро беҳуда нагузаронад, онро сарфи аз худ намудани касбу ҳунаре кунад, то дар оянда баҳри мардуми худ фоида, яъне нафъе орад. назокату нафосати ҳар як ҳунарманди асил сирри ниҳони худро дорад ки дастовардҳои ҳар як ҳунарманд аз дигаре хубтару беҳтар диққати бинандаро ба худ ҷалб менамояд. муродалӣ бо ҳамкасбонаш робитаи хуб дорад ва онҳо аз муродалӣ розиянду бо ӯ ифтихор доранд. тӯли 2 сол мешавад ки дар ин касби заргариро аз худ кардам ва дар ин ҷо кору фаъолият мекунам ва дар ин ҷо мо ҳамроҳи муродалӣ ҳамроҳи мо кор мекунад ва дар кор мо ҳамдигариро мепурсем, чизе ки вай намефаҳмад аз ман мепурсад, чизе ки ман намефаҳмам аз вай мепурсем. ҳамин тавр муродалӣ дар ин ҷо бисёр бачаи хуб аст, истеъдоди хуб дорад дар кор. чӣ чизе ки дар як маротиба нигоҳ мекунад он корро ба зудӣ хуб дарк карда аз уҳдаи он кор баромада метавонад. мо дар оянда мехоҳем ин ҳунарро заргариро сайқал диҳем ва дар ташвиқу тарғиби он саҳмгузор бошем. 1 сол мешавад ки муродалӣ ҳамроҳи мо кор мекунад, омада шогирдисо нозикиҳои касбро аз худ мекунад. бисёрам бачаи зирак аст, зеҳнаш хуб аст, корро хуб аз худ мекунад. ман боварӣ дорам ки муродалӣ дар оянда заргари комил шуда дар ҷомеа хизмат мекунад. касберо соҳиб шудан басо кори мушкил ва заҳматталаб мебошад. ин роҳи умед пастиву баландиҳо, мушкилиҳои зиёде дорад ки ҳар касро тоқати тай кардани он набошад. шахси ҳунарманд дар ин ҷода устуворона қадам мезанад ва оқибат ба мақсади худ мерасад. ба онҳое ки мехоҳам ин ҳунарро аз худ намоям, пеш аз ҳама сабру таҳаммул ва меҳру муҳаббат дошта бошам ба ҳамин касби заргарӣ.
муслиддин саъдӣ шерӯзӣ ҳунарро чашмаи поянда ва давлати зоянда номидааст. соҳибкасбони ҳунарманд дар дилу дидаи мардумон ҷой доранд ва ҳамеша онҳоро бо некӣ ёд мекунанд. аз ин рӯ моро лозим аст ки дар пайи омӯзиши ҳунар шабонарӯз заҳмат кашем. айб аст ки дар ҳунар накӯшӣ, сад айб ба як ҳунар напӯшӣ. соҳибҳунаре ки бо тамиз аст, дар дидаи мардумон азиз аст.